бинобар иттилои сомонаи докса бо истинод ба гузориши лоиҳаҳои харид барои пешгирии донишҷӯён аз рӯзадории моҳи рамазон, донишгоҳи Минцзян системаи пайгирии донишҷӯёни ақалиятҳои этникиро ҷорӣ намуд. таъминкунандаи системаҳои амниятии чинӣ Hikvision иқрор шуд, ки дар соли 2022 дар тендер барои ҷойгиркунии лоиҳаи Smart Campus дар Чин ғолиб омадааст. арзиши он $9 миллион ИМА арзёбӣ мешавад. системаи Hikvision ҳангоми рӯза доштани донишҷӯён дар моҳи Рамазон маъмуриятро огоҳ мекунад. огоҳ кардан як қисми системаи васеътари мониторинг аз болои донишҷӯёни ақалиятҳои этникӣ мебошад. Smart Campus китобҳоеро, ки донишҷӯён мутолиа мекунанд, чӣ гуна ҷойҳои истироҳатиро афзал медонанд, маълумоти оилавӣ ва ғайраро пайгирӣ мекунад. лоиҳа моҳи декабри соли 2022 дар донишгоҳи Минцзян дар вилояти Фудзяни Чин оғоз ёфт. дар он қариб 16 000 нафар донишҷӯён таҳсил мекунанд. дар моҳи ноябри соли ҷорӣ Hikvision итминон дод, ки гӯё ба далели нигарониҳои ҳуқуқи башар функсияҳои ҳушдор додан дар моҳи Рамазонро истисно кардааст. аммо ҳомиёни ҳуқуқи башар ин изҳоротро зери суол мегузоранд, зеро эҷодкорони ин барнома дар ин бора ягон далели воқеӣ наоварданд. Bu menimki ballarım 4 tane balam hemiz kampıda. маъмурияти Фудзян ҳамчун супоришдиҳандаи тендерҳо баромад кард. ҳуҷҷатҳо нишон медиҳанд, ки система ба таври худкор ба маъмурият дар бораи донишҷӯёне, ки дар моҳи Рамазон ба рӯзадорӣ гумонбар мешаванд, бар асоси қайдҳои хӯрокхӯрии донишҷӯён огоҳинома мефиристад. мақомоти Чин бо осонӣ мансубияти этникии донишҷӯёнро пайгирӣ мекунанд, зеро ин маълумот дар ҳуҷҷати муайянкунандаи шахсияти сокинон мавҷуд аст. ҳуҷҷат барои бисёр намудҳои фаъолият, аз ҷумла қабулшавӣ ба донишгоҳҳо зарур мебошад. ёдрас мекунем, ки соли 2014 ҳукумати Чин ба хизматчиёни давлатии уйғур рӯзадории моҳи Рамазонро манъ карда буд. ғайр аз ин, уйғурҳо ба таври оммавӣ ба лагерҳои аз нав тарбиякунӣ ҷойгир карда мешаванд. мақомоти ин кишвар масҷидҳоро тахриб карда бо услуби меъмории чинӣ аз нав барқарор мекунанд. ҳамаи ин амалҳо бахши аз маъракаи васеътари роҳбарияти Чин барои саркӯб кардани ислом бо баҳонаи мубориза бо терроризм, сепаратизм ва экстремизм амалӣ мешаванд. В Китае мы не можем так ходить в платье, и мы не можем там сохранить свои веры. Они не хотят, чтобы мы жили там как мусульмане.